Салом, подписчико. Хуш омадед ба канали мо. Ба фикри шумо анами чист? ин тесте ки аз ҳамон пелменҳои рангаи мо мемонад, ранги зарду, сабзу, розови. Ана ҳамон тест ҳар рӯз ҳамин последний камак ак мемонад, ҳамуна ҳар рӯз ясминба мебиёрам. Ясмин вай ки бозӣ кардана нағз мебинад, хамирки ҳамина мебиёрам, 1 соат аввора мешавад, бозӣ мекунад ва аз телефону аз телевизор дур мешавад. вақте ки ҳамихе кӯдакои шумо я бозичаҳои хонатонангӣ дилаш ба зад ё ин ки бисёр телефону телевизору бисёр мультик талаб мекунад, метавонед ҳамихел тест ҳамту вай када тиед, зегам хамир када камтар тиед, фақат хамира сахттар мекунед. ба фикри ман ҳама кӯдакон нағз мебинанд хамир кардана, хамир ки бозӣ кардана. ним соат 1 соат аввора мешавад кӯдак ва бозӣ мекунад. ин яке аз способи аз ҳамон гаджет дур кардани кӯдак мебошад, барое ки ҳозир ҳама бачаҳо вай ба планшету телефон телевизор ба вай шудагӣ, одат кардагӣ. подписчиком мо ясмин ки бозӣ кадаштим, мана ин тести овардагима. инҳо чупа-чуп сохтост. Мана хелак ваҳоҳай палочкаҳои мешумурдаги астку. Ҳамин ба ҳадуш чупа-чуп сохтост. Мана хел кулӯла када дасташ ба. ин тести як бор кор мефармоем. баъд мепартоим мусорба. ин ҳамон тушбери мондаги чӣ хел ки гуфтам. ва ёшонам буд пластилиношон ҳай мана мехел заминова бозӣ када мешинан ҳар гуҷова. қил мегӯем мӯ ҳамихе қил бо ҳамон вайҳо мечаспад. ҳар хел чизо мечаспад, баъд чиркин мешавад, мепартом пластилина ки бисёр худаш микроб ҷамъ мекунад гуфта. ин теста бошад, як бор бозӣ мекунад, баъд тамом мепартоем. ин вочолкиш дароз шудагӣ, як дамба. мана мехе бурдагӣ будам. аллакай мӯш ваяш чишмаш ба омдаст. Молодец. У него что? У тебя что получилось? Мясо. Мясо? Да. Шашлык получилось у тебя, что ли? Только вот не хватает еще одного. Мана ин шамол хӯрда чӣ гӯем кушодаги истад рӯи хамир сахт мешавад ку. ана мехелакош мерезад. агар ки хамир бисёр истад, агар даруни салафан ба пакет ба вай када печонда монам, агар хел намешад. сахтиш ҳамин вай бо ин чиста. пластилин бо ин. Ух ты, у Ясмины что получилось? Что получилось? Да вот. Ну-ка покажи. Молодцы. ана михел ҳар рӯз 1 соат ним соаташона амо хамирки мегузаронанд. Муроҷон бисёр кӯ хелак палочка ҳозир ман ёфта метиҳам. Ух ты, что это? Ой, упала. Ну-ка. Мана, это что, Муроҷон? Шашлык. Шашлик, Муроҷон шашлик пухт. Шашлики хамирин. Сделал, смешивал. Оранжевого цвет от красного и оранжевого, потом еще туда добавил красный. А что получилось? Розовый цвет. Молодец. Все, да? Да. А теперь что будешь делать? Водички. Мама, налей ты лучше. Хорошо. Сколько? Ты скажи стоп. 1, 2. Стоп. Теперь вот этим. Я буду смешать. Чем-то там. На, вот этим смешай. Да нет. Что получилось? Сахар почти исчез. Да? Это что у тебя? Эксперимент тоже. Ой, эксперимент. Молодец. Последний. Что?
Эксперимент последний готов. Молодец. Да, ты что сделал? Рассказывай. Какой? Эксперимент. Ну, какой у тебя эксперимент? Сахарной и горячей водой. Да? Да. Молодец. ҳамин формае ки мебинед бисирки сохтагӣ инам Муроҷон садиканда сохта омад. Якум кораш бисирки типа гулчава монанд. И кружок ҳам хелак бисир гузаронӣ барои моторикои дасташ, барои устойчивости кӯдакҳо бисёр ҳам фоидааш калон. Гуфтанд ки мовиам ҳамон чизҳое ки кружокба лозим харида битон гуфтанд. Манам хел симча лозим. Ин симчаи размерош ҳар хел, ғафсишу борикиш ҳар хел мешудааст, дарозиш ва рангашам ҳар хела. Ман ҳамин ранги золотистиша гирифтам ки вай чашмба намоён осонтар мешавад гуфта бориктарша гирифтам. Ика ғавси сахташам гирифтагим не. Ва агар дар ёдтон бошад якта влогба магазини Леонардо рафта будам. Хе бисру ҳар хел чизҳо ҳаст. Аз ҳамонҷа бисирои калон наёфтам. Маҷбур шудам ки бисирои майдатар гирам ва баъд хона омда дидам ки ҷудо ҳам майда. Мана ин гулчаи сохтагиш ба мувофиқ не, размераш майда. Ва фикр кардам ки кӯдакба душвор мешавад ва дилгир шавад, баъд дигар намекунад. Рынокба рафтам, аз нав кофтам. Ман ҳамихе калонаша ёфтам. Ина размераш 6 будааст. Майдаша размераш наоборот 8 будааст. Ду ранги якхела гирифтам ва ю манаи хелак оранжевию баъд синӣ ва баъд ҳархела рангҳо гирифтам. Бинед фарқаш чӣ хел мобайни вая калону майдаша. Инаш калонаш 6, майдаш 8 размераш. Лекин бисёр ҳам хурд будааст. 8 хай истодааст, намедонам чӣ кор мекунем. Меистад ягон бор мумкин лозим шавад. Пачкаҳои калон бисир 75 рубли, бисири майда 25 рубли будааст. Ва ман айхала қутти гирифтам барои бисир ҳамҷава андохта мондан, барои удобно шудан. Ҳама ваҳош кушода мешавад, алоҳида кришкачаҳош боз сахт мешавад. Анамин буд камтар хариди ман имрӯз. То видеои оянда хайр, тамошобинони азиз. Раҳмат барои лайку комментария. Раҳмат ки моро тамошо мекунед ва видеои моро интизор ҳастед.